мазкур тими миллии Узбекистон дастаи мизбон ҳисобида мешавад. албатта бетаъсир нахоҳад буд барои рушди футбол омадани Ҷани Инфантино. инҷо иштибоҳ қариб аз ҷониби дарвозабон медидем. ҳоло ҳамлаи мунтахаби Ӯзбекистон рӯи рақиб саф кашиданд. партов ба ҷаримагоҳ, фурсат ҳаст, зарба ва дастаҳоро ба қавли дастгирӣ ҳам карда истоданд. ҳоло бисёр як ҳолати хавфнок ва дарвозабони муҳбахтона Орионмеҳри Нуриддин, Абдулло Қодиров ду дафъа ва ҳамчунин Муҳаммадҷони Тоҳир ду дафъа ва партоби навбатӣ ба ҷаримагоҳи мунтахаби Ӯзбекистон ва инҷо Саидов хато буд ва тӯбро аз даст доданд футболбозони мунтахаби Тоҷикистон ва ҳамлаи хавфнокро мебинем ин дафъа дар иҷрои мунтахаби Ӯзбекистон. имконият ҳаст ҳатто барои задани зарба пас ба дохили ҷаримагоҳ буд ва ин дафъа имконият ҳаст барои мунтахаби Ӯзбекистон. инҷо ба дарвозабон расид бозингари рақиб. кор бигирем. зарбаи ӯ ва дарвозабони мо бармегардонад ин зарбаро. тавонист бубинед. партов ба дохили ҷаримагоҳ, зарбаи навбатӣ бо сар ва дифоъгар бозингаре ки дар қисми аввал танқидаш карда будем тавонист дастаро аз як гол наҷот бидиҳад. ҳоло ҳам хавфу хатар аст ва ҳуҷуми мунтахаби Ӯзбекистон идома дорад. партоби дигарбораро мебинем дар ҷаримагоҳ ва бояд иҷозаи зарбазанӣ дода нашавад. ба ҳуҷум мераванд бозингарони мо акнун. Меҳрубон Ҳамидов, паси ӯ Абубакр суръатафзоӣ мекунад ва тӯбро ҳам мегирад. Абубакр Сулаймонов дар ҷаримагоҳ танҳо як нафар аз партов мешавад. дарвозабон халал. партов ба дохили ҷаримагоҳ, зарбаи навбатӣ бо сар ва сейфи олитарини дарвозабон Сунатулло Исмоилов. бозингарони мо фаъолтар мешаванд акнун дар ин ҳолатҳо. дар хатти ҳуҷум фурсат барои задани гол, ҳатто зарба ва гол. дӯстони арҷманд, акнун лаҳзаҳои охири бозӣ аст ва тими мунтахаби Тоҷикистон ба пеш мебарояд. Беҳрӯз Хуҷаев ба задани гол даст ёфт дар ин ҳолат. 0-1 мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон ба пеш мебарояд дар ин набард ва дар ҷадвали онлайн. айни ҳол дӯстони арҷманд, мунтахаби мо акнун дар ҷои аввал аст бо 7 хол. агар дар дақиқаҳои баъдии бозӣ то анҷоми ин рақобат ин бартарии худро аз даст надиҳад мунтахаби Тоҷикистон, пас зинаи аввал насиби мунтахаби Тоҷикистон аст то бозии даври панҷум ки даври охирин хоҳад буд. бубинед чӣ гуна гол зад инҷо ҳуҷуми мунтахаби Ӯзбекистон. ҳамла идома меёбад. дарвозабони мо ба пеш омад ва ин ҳолатро бартараф кард. довар ба куҷо ишора мекунад? ба нуқтаи иҷроиши зарба 11 метра. магар дарвозабони мо бояд пеш аз ҳама ором бошад ва муҳокима намоем. дарвозабон ба тӯб расид дар ҳоле ки ҳам дарвозабон ҳаракат мекард ва ҳам ҳамлагари мунтахаби Ӯзбекистон аз дарвозабон аст. Муҳаммадалӣ Уримбоев бар муқобили дарвозабони мо, зарба ва ин дафъа гол мешавад. медонем ки навбати аввал Сунатулло Исмоилов дар қисми аввал буд. баргардонида буд. инҷо мухлисонро мебинем ки нурӯзианд аз ин зарбаи пеналти ки довар таъин карда буд. албатта фикр намекунам ки ин арзандаи гузоштани пеналти бошад. ин амале ки буд аз ҷониби Сунатулло Исмоилов. вале довар қарори худро баровард ва онро дигар нахоҳад кард. дарвозабони мо тарки майдон мекунад. корти сурх ба Сунатулло Исмоилов به خاطر اعتراضایی که داشت، ки дар лаҳзаҳои ахир гузошта шуд.
хашму ғазаби мухлисонро ҳатто барангехт. ҳоло пираҳани дарвозабонро ба бар мекунад ва дастпӯшҳои ӯро мешавад. ва ҳамин тавр боз як корти сурхи дигар. инҷо бозӣ ба анҷом расид. аммо